салом дӯстони ман. Ин охирин нашри мо дар соли 2019 буда. Тамоми онҳое ки бо мо давоми ин сол буданд, лайк гузоштанд, бо мо шарик шуданд, обуна шуданд ба канали мо, ҳамкорӣ намуданд, дасти ёрӣ дароз намуданд. устодон, шогирдон, ҳамкорон, дӯстон, ба ҳамаи шумо соли нави омада истодаи 2020-ро муборакбод гуфта, ба шумо тамоми хушиҳои зиндагӣ ва расидан ба қуллаҳои баландро хоҳонем ва имрӯз хостем баҳри шумо замимаҳое ки барои хуш гузарондани соли нав хеле муфид мебошанд муаррифӣ карда бошем. Бо мо бошед. чун ҷашни соли нав аз табрикот оғоз мегардад, аввалин замимаи мо смс поздравление, смс табрикот мебошад. ин замима дорои ҳазорҳо табрикот вобаста ба ҳар гуна ҷашнҳо мебошад. зодрӯз, ҷашну маърака ва албатта соли нав. чун дӯстони зиёд дореду мехоҳед ба ҳамаашон табрикоти беҳамто равона карда бошед, пас аз ин замима истифода кунед. табрикотро интихоб кунед ва онро ба дӯстонатон тариқи смс ё мессенҷерҳо равона кунед. албатта метавонед табрикотро ба забони тоҷикӣ инчунин тарҷума карда бошед. табрик намудем, ҳама ба сари дастурхони идона мештобем. ана инҷо ба мо замимаи новогодни рецепти кӯмак мерасонад. аз пурхӯрӣ албатта худдорӣ менамоем ва назарамонро ба салатҳо мегардонем. инҷо зиёда аз 200 нонгӯи хӯриш ва асосан салатҳои соли навӣ. агар манзуратон ба таомҳои миллӣ бошад, аз замимаҳои тоҷикӣ истифода баред. барои мисол ана инҳо: смул. агар хоҳед таъби солинавӣ дошта бошеду сурудхониро дӯст медоред, замимаи смул махсус барои шумо ва дӯстонатон. варианти караоке: худатон хонед, бо дӯстонатон ва ситораҳо хонед. сурудатонро дар дуэт бо ҳофизе ки онро дар асл сурудааст хонеду видео сабт намуда бо филтр поро диҳед. тариқи шабакаҳо ба дӯстонатон равона кунед. орзуи ба саҳна баромаданро доштед, аз смул оғоз намоед. Твоим рукам так долго по волнам иду я, по волнам, знаю. баъди сурудхонӣ бо дӯстон каме майнаамонро дам медиҳем. алиас бозӣ барои дастаҳо. ба гурӯҳҳо тақсим шаведу калимаҳои овардашударо тариқи имову ишора ба ҳамдигар фаҳмонед. кадом даста бисёр калимаро дарёфт намуд, он ғолиб мешавад. дастаҳоро ҷамъ намоед, тими худро интихоб кунеду хол гирифта ғолиб шавед. вақт гузаронии хуш кафолат дода мешавад. хуб, ин буданд он замимаҳое ки мо мехостем баҳри шумо муаррифӣ карда бошем. ба шумо бори дигар соли навро табрик мегӯем. доимо саломат, сарбаланд ва муваффақ бошед. барори кор.